Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба плейлист ва канали нав. Дар ин ҷо ман ба нақша гирифтам ки баъзе ҳолатҳо мешаванд. Барои мисол ҳамин шом, яъне ҳозир аллакай торик шуда истодааст ва мушкилот дар он шуд ки дар хона насоси обкашӣ вайрон шуд ва ба чанд устоое ки ман занг задам, мутаассифона ягонтошон ҳозир шуда натавонистанд. Об зарур аст, бояд ягон корбарӣ шавад ва ман нақша кардам ки шояд аз оҳди ин кор бароям. Якчанд видеоҳо ва дига чизҳоро омӯхтам ва дидам ки метавонам баъзе аз корҳоро худам карда тавонам. Яъне онро ман ҳозир ба пешки шумо мегардонам. Яъне гӯем ремонти насос, ремонте ки баъзан мешавад ки гӯё як чӣ вайрон менамояд, лекин дар асл агар мо онро кобему тобем, шояд роҳи ҳалли масъала он қадар мушкил аст. Ва бо ин нақша таъсис додем плейлисти Touch Papa. Яъне ман дар ин плейлист нақша дорам ки он амалҳо ё худ навикҳо ки худи падарон яъне аз оҳди кор мебароянд, баъзе корҳои хонагӣ, чӣ дар корхона, чӣ дар зиндагӣ, онро баҳри шумо нишон дода бошам ва бо ҳам корбарӣ карда бошем. Инак ин аввалин видео дӯстон. Албатта лайк, комментарий ва хурсанд мешам агар албатта подписатсия кунед, бо ин видео ба дӯстон равона кунед, дар комментарий нависед ки чӣ дар ин ҷо намерасад, чӣ бояд пайваст кард, дар бораи чӣ омӯхтан мехоҳед ва албатта то ҳадди имкон онро ба нақша гирифта видео хоҳам таъсис дод. Инак видеои аввалин рафтем дӯстон. Инак дӯстон, ана ин насос ва фарз мекунем ки насоси шумо овоз мебарорад, лекин об намекашад ва метавонем мо се қисми нозуки онро санҷида бошем. Яъне насос се қисми нозук дорад ки сабаби накашидани об шуда метавонад. Ин ҷое ки аз қубур мебиёеду инҷо об ҷамъ мешавад. Дуюм, дар дохили ин блок конденсатор ҳаст. Мо онро тафтиш мекунем ва дар ин ҷо вал ё худ чархе ҳаст ки барои кашидани об гӯем чӣ ёрӣ мерасонад. Ва якку мо бояд ана ин ҷоро ҳатто бо гӯем отверткаи сода метавонем ин чизро тоб диҳем, обашро санҷида бошем. Барои мисол тоб медиҳем ва аллакай аз инҷо об баромад, яъне айб дар инҷо не, инро мо маҳкам мекунем. Дуюм ҷо инҷо мо конденсатор дорем ва конденсатор низ аз кор баромаданаш мумкин ва инҷо метавонем бо кушодани қапқоқи гӯем ин блок мо онро тафтиш карда бошем. Хоб, яъне чӣ шуданаш мумкин, конденсатор гарм шуданаш мумкин, об шуданаш мумкин. Хоб, ҳоло ана ин конденсатор аст. Вақте ки шумо мебинед ки ин конденсатор ягон гӯем ҷояш об шудааст ё ва дидед ки ягон ҷояш об шудааст ё ягон изи сӯхта ё ягон чиз доштааст, албатта метавонед онро ба устобаридаи худа гӯем иваз карда бошем. Ва пеш аз ин корро кардан ҳатман бояд бинед ки конденсатор ба гӯем ба насос бо кадом намуд пайваст аст. ҳатман. хуб, инро ба ҷояш маҳкам мекунем. Бесаросимагӣ дӯстон, ҳатман ва ҳатман вақти ин корро карда қувваи барқ бояд хомӯш карда бошед ва албатта техникаи бехатарӣ аввал аст. Яъне ҷони худро ҳеҷ вақт ба хатар нагузоред. техникаи бехатариро
حتما و حتما رعایت کنید. انا اکنون قسم اساسی این قسم چرخ شده میتواند و در این اساسی ما نمودی شیمگ مدل BQ انا این گویم قبقاق یا خود دری چرخ نه اونقدر گویم نه به یگان نمود وینت محکم است بلکه به چخیلی که میگویند زوبس دندانه ها محکم است که ما آن را میتوانیم با آسانی چیکار کنیم کشاده باشه. آن رو میکشونیم. این قبقاق است و این دندانه باید خودش آزادانه چرخ زند. حالا در نمودی ما اون چرخ نمیزند، ما اون رو اندک تاب میدهیم. حالا چه خیلی میبینیم خوب تاب کرده شده است و یعنی بعد آنه که شما دیدید که همه این نمودها همش فعال است، البته میتوانیم فعال کنیم و نساس خود رو سنجیده باشیم. بیاید به قوی برق پیوست میکنیم و آب رو میکشیم و همش خوب است، آب هست و آب رو صرف نمیکنیم.